салом бинандагони гиромӣ, боз шумораи навбатиро аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумо мегардонем. Намоиши имрӯзаро ба яке аз бемориҳои маъмул фалаҷ мебахшем. албатта дар ҳаёти рӯзмарра мо бо нафарони во мехӯрем ки гирифтори бемории фалаҷ шуданд. ин чӣ беморист? чаро одамон ба фалаҷ гирифтор мешаванд? ин беморӣ чӣ оқибатҳо дорад ва чӣ тавр табобат карда мешавад? ин маҷмӯи саволҳоест ки дар намоиши имрӯза матраҳ мекунем. бо мо бошед. барномаи навбатиро низ тибқи анъанаамон аз пурсиши сарироҳӣ оғоз мекунем. оё шумо дар бораи бемории фалаҷ маълумот доред? чунин буд саволе ки мо ба чанд нафар сокинону меҳмонони пойтахт пешниҳод кардем. بیماری گید و خود از خود همه خیلی پیدا نمیشد. برای به این بیماری ها گرفتار شدن یک چند چیز سبب میشد. فکر ما همین که یا استرس سخت میشد یا وزن شخصیت از معیار زیاد میشود. Это, по-моему, болезнь, когда конечности, да, начинают отказывать, произвольно двигаться, ну, то есть нервная система подавляется. Нервные окончания отказывают. бораваш нестам. ҳастанд модарзотӣ мешаванд ки бештар аз никоҳи хешу таборӣ ба вуҷуд меояд. боз баъзе фалаҷҳое ҳастанд ки масалан дар натиҷаи баланд шудани фишорбаландӣ ба вуҷуд меояд ва дар баъзе ҳолатҳои ҳодисаҳои номатлуб масалан садама дучор мешаванд, дигар намуди ҳодисаҳое ки ҳамин бемории фалаҷ ба вуҷуд меояд. фалаҷи дасту по меган, фалаҷи миён меган ё ки дигар намуди фалаҷҳо ба вуҷуд меоянд дар бадани инсон. фурсати он расид ки доир ба фалаҷ маълумоти мукаммал пайдо кунем. аслан фалаҷ ин аз даст додани ҳаракат дар як чанд қисми бадан, аз даст додани қувваи мушакҳо ё гурӯҳи мушакҳо, қобилияти иҷро кардани ҳаракатро аз даст додани ин ё он узви бадан мебошад. табибон чӣ мегӯянд? пурра аз кор мондан ё ки маҳдудияти ҳаракат дар ин ё он қисми андомҳои баданро фалаҷ ном дорад. фалаҷҳо мешаванд фалаҷи марказӣ ва фалаҷи канорӣ. фалаҷҳои марказӣ асосан дар натиҷаи осеб ва сактаҳо ё ин ки омосҳои майнаи сар ва ҳаромағз ба вуҷуд меояд. фалаҷҳои канорӣ бошад дар натиҷаи иллати торҳои асаби канорӣ ва инчунин 12 ҷуфт асабҳои косахона ва майнаи сар ва 31 ҷуфт решачаҳои ҳаромағзӣ. фалаҷҳо одатан синну соли муайян надоранд, дар ҳамаи синну солҳо вомехӯранд, бисёртар дар синну соли пиронсолӣ. бисёртар фалаҷҳо дар пиронсолӣ ин аз ҳисоби бемориҳои ҳамрадифе ки дар бемор мебошад, масалан атеросклерози рагҳои хунгард, бемории фишорбаландӣ, бемории диабети қанд, бемории ишемикии дил, дар ҳамин сабабҳо мешавад ки бисёртар ба фалаҷ дучор шаванд беморӣ. фалаҷҳои марказӣ агар ба мағз сар вобастагӣ дошта бошад, метавонанд гемипарез, яъне ки фалаҷи нимтани ё ки сабук ё дағал то дараҷаи плеги, яъне фалаҷи дағал мушоҳида мешавад. фалаҷҳое ки дар давоми ҳаёт пайдо мешаванд дар натиҷаи дуюмин дараҷа, ин беморӣ ба дигар бемориҳо алоқамандӣ дорад. як сабаби фалаҷи дар давоми ҳаёт пайдо шуда сабабаш дигар бемориҳо мебошад. дар натиҷаи пайдошавӣ яъне баъзе ҳосилҳои ҳаҷмӣ дар мағзи сар, чуне ки дар акси МРТ дида мешавад, ки омоси ниҳоят калони нимкураи пешона ва фарқи чакаи мағзсар аз тарафи рост ки ба фалаҷи нимтани тарафи чап алоқамандӣ дорад. сабаби фалаҷи нимтани тарафи чап ин пайдошавии омос дар дохили мағзи ҳиссаҳои пешона, фарқ ва чакаи мағзсар аз тарафи рост мебошад. фалаҷ чӣ тавр ба вуҷуд меояд? ақидае ҳам вуҷуд дорад ки фалаҷ дар ҳолати хоби инсон бештар сар мезанад. чӣ тавр? намудҳои фалаҷ кадомҳоянд? идомаи барномаи моро тамошо кунед. бисёртар дар хоб ҳангоми вайроншавии
авторегуляцияи гардиши хун дар майнаи сар ҳангоми вайроншавии авторегуляция бисёртар фалаҷ хусусияти пайдошавии фалаҷҳо дар хобро доранд. бемориҳои атеросклероз, фишорбаландӣ, бемории ишемикии дил, ҳама ино сабаби дар хоб пайдо шудани сактаи ишемикӣ мегарданд. Геморрагический инсульт мо мегем, яъне вайроншавии гардиши хун дар мағзи сар бо намуди геморрагӣ вобаста ба шароинҳои мағзи сар, яъне шароини пеши мағзи сар, шароини мобайни мағзи сар, шароини қафои мағзи сар ё ки шароини вертебробазиларӣ вайроншавии гардиши хун бо намуди геморрагӣ ё ишемикӣ оварда ба яке фалаҷҳои марказӣ оварда месозад. дигар намуди фалаҷҳо ин вобаста ба пайдошавии ҳар гуна омосо яке ҳосилҳои ҳаҷмӣ дар мағзи сар, ҳам киста арахнидан ликвени кистаи мағзи сар ё ки думалҳои мағзи сар дохили мағзи ё ки гематомое ки дар натиҷаи вайроншавии гардиши хун ё ки дар натиҷаи осебгирӣ пайдо мешаванд, яке эпидуралӣ ё ки субдуралӣ ба фишороварӣ ба мағзи сар ва дигар сохторҳои мағзи сарро фишор меорад ки ба тарафи муқобили яъне ки муқобил ба фалаҷи ё ки фалаҷҳои сабук ё ки фалаҷи дағал оварда мерасонад. дигар сабабҳо яъне ки дуюмин дараҷа мебошад. агар бисёр фалаҷҳое ки ба ҳаромаз ё ки хиди ҳаромаз ё ки решачаҳои ҳаромаз вобастагӣ бошанд, ин дар ин ҳолатҳо дигар бемороне ки ба фалаҷ оварда мерасанд. ҳамчунин дар ин мисол беморе ки айни ҳол дида мешавад, чӯраҳои бисёри қисмати камари чорбанди стомура ки дар бемор айни ҳол 3-4 чӯра дида мешавад ки яъне тангшавӣ стенози канал оварда мерасонад ба фалаҷи пойҳо, яъне ҳарди пойҳо, парапарез ё ки параплегияи пойҳо, вайроншавии кори зӯи коз оварда мерасонанд. ин сабабаш дуюми дараҷа мебошад, сабаби пайдошавии фалаҷи пойҳо дар натиҷаи фишороварӣ ё ки танг кардани канали ҳаромаз ва дуюмин дараҷа вайроншавии гардиши хун дар худи ҳаромаз, конуси ҳаромаз оварда мерасонад ки сабаби фалаҷшавии пойҳо ва вайроншавии кори зӯи коз мегардад. шояд саволе ки бинандагон пурсон мешаванд ин ба сину сол рабт доштан ё надоштани беморӣ мебошад. зеро ҳолатҳое во мехӯранд ки кӯдакони бемории фалаҷро вохӯрдан мумкин аст. дар ин масъала низ табибон посухҳои мушаххас доранд. таваҷҷӯҳ кунед. асосан фалаҷҳо дар ҳама сини сол вохӯрданаш мумкин аст, ба хотири он ки фалаҷҳо дар асоси омосҳои майнаи сар пайдоиш ин хусусияти синусолӣ надорад, яъне дар ҳама сини сол вохӯрданаш мумкин аст. фалаҷҳое ки дар асоси сактаҳои майнаи сар ба вуҷуд меояд, сактаи майнаи сар асосан ба ду намуд тақсим мешавад: сактаҳои хунрезӣ ва сактаҳои ишемикӣ ё ин ки камхунӣ. сактаҳои хунрезӣ асосан дар сини соли ҷавонӣ бисёртар хусусияти хоси дар давоми рӯз пайдоиш доранд. сактаҳои ишемикӣ бошад, хоси сину соли пиронсолӣ аст ва бисёртар шабона дар вақти хоб пайдо мешавад. фарқият байни фалаҷи ишемикӣ ва хунрезӣ дар он аст ки бисёр ҳолат дар ҳолати сактаҳои хунрезӣ дар бемор яку якбора аз ҳуш рафтан, дилбеҳузурӣ партофтан ва хуруҷҳои саръӣ ба вуҷуд меояд. дар фалаҷи ишемикӣ бошад, аз ҳуш рафтан хос нест, вобаста ба ҳаҷми ишемия ва инчунин дилбеҳузурӣ ва партофтан хусусияти хоси сактаи ишемикӣ нест. ин бемориҳо ҳам модарзотӣ мешаванд, ҳам дар давоми ҳаёт, яъне приобретони форма шиданаш мумкин.
дар кӯдакон вом хӯрдан мешавад, яъне ки ҳама невризм и ҳаст бо артеровенозӣ малформатсия артеровенозӣ ки вай ҳам сабабашон бемории модарзотӣ ва дар давоми ҳаёт ва ин бемориҳо ҳаҷман калон шудан мегирад. Пас оварда ба инсултҳои геморрагӣ расонда метавонад. Пас метавонад ё бемор яке маъюб гардад дар натиҷаи ё ки фавта сабаби фавти беморони яъне ки шароинои мағз сар ё аневризм ё малформатсия ё каверном ва дигар беморие ки ба кафидани ва сабаби хунрезиши дохилмағзӣ мегарданд, ҳамчунин дар аксе ки айни ҳол мебинем, ин сабаб ва ба фалаҷшавии дасту пои муқобил ин тарафи рост дар айни ҳол дида мешавад ва беморон дар ин ҳолатҳо ниҳоят вазин мебошанд. Вобаста ба ҷойгиршавии гематомаи ҳаҷми калон ҳуши бемори ҳолати бемор ҳамқадар вазин мегардад. дар кӯдакҳо асосан фалаҷи мағзисарии кӯдакона вомехӯрад. фалаҷи мағзисарии кӯдакона якчанд хусусият дорад. хусусиятҳои асосан хос ин вобастагӣ дорад дар равиши ҳомиладорӣ осеб дидани кӯдак, яъне ба ягон бемориҳои сироятӣ гирифтор шудани модар ва сари вақт ба духтур муроҷиат накардан, табобат нагирифтан ки боиси иллати майнаи сари кӯдак мегардад. ва хусусияти дигариш ҳангоми тавлид аз роҳҳои валодат баромадани кӯдак, ин ҳолат ҳам сабаби осеби майнаи сари кӯдак мегардад. фалаҷҳои мағзисарии кӯдакона якчанд намуд мешаванд. намуди диплегия, яъне ҳарду андомҳои поёнӣ аз кор мемонад. намуди гемипариетикӣ, яъне ними бадан аз кор мемонад. намуди диплегияи ҷуфт меган, яъне ҳам дастон ҳам пойҳо осеб мебинад. طبق تحقیقات 76% одамон дар ҳаёти худ ҳадиақал як маротиба фалаҷи хобро аз сар гузаронидаанд. дар баробари ин аз ҳама бештар дар хоб ба фалаҷ беморони рӯҳӣ гирифтор мешаванд. дар байни беморони рӯҳӣ фалаҷи хоб тақрибан дар 31.9% беморон рух медиҳад. ҳамчунин ҳисоб карда шудааст ки 34.6% беморони равонии гирифтори ихтилоли воҳима фалаҷи хобро аз сар мегузаронанд. дар ҳолати муайян намудани беморӣ бояд сари вақт ба духтур муроҷиат кард. барои муайян кардани сабаби фалаҷ шумо бояд ба табиби умумӣ ё асабшинос муроҷиат кунед. ҳангоми фалаҷи навзод кӯдакро ба педиатр нишон додан зарур аст. духтур ташхиси заруриро мегузаронад, бо мутахассисони махсус машварат намуда табобати заруриро таъин мекунад. табобат чӣ тавр сурат мегирад? ташхиси бемориҳои фалаҷ асосан дар асоси анамнези беморӣ, аломатҳои клиникӣ, статуси асабӣ ва ташхисҳои иловагии инструменталӣ дохил мешавад. дар синну соли кӯдакон бисёртар ултрасадои мағзи сари кӯдакон гузаронда мешавад. баъдан электроэнсефалограммаи майнаи сар гузаронда мешавад барои муайян намудани хуруҷи беморӣ, минтақаи ҷойгиршавии киста ё ин ки ишемия, иллати майнаи сар ва баъдан барои пурратар аниқ кардани ташхиси томографияи магнитии резонансӣ и томографияи компютерӣ. вобаста ба ҳаҷми бемор, ҳаҷми гематомаи дохили мағзӣ, яъне ки усулҳои табобати бемор тасдиқ карда мешавад, аниқ карда мешавад. агар ҳаҷми гематомаи дохили мағзӣ хурд бошад, дар ин ҳолатҳо мо ҳолати беморро ба назар мегирем, ҳуши беморро ба назар мегирем ки дар кадом ҳолат ҳаст ва яъне ки аломатҳои неврологии беморро ба назар гирифта табобати беморро яъне ки бо таври ҷарроҳӣ ё бо таври консервативӣ баро монда мешаванд. аз рӯи протоколҳои клиникии умуми ҷаҳонӣ стандарт қабул шудааст, ҳамин хел беморҳо табобат гирифта мешаванд. агар дар сурати ҳаҷми гематома калон бошад, дар ин ҳолатҳо дар ин маврид беморҳо ба амалиётҳои ҷарроҳии таъҷилӣ ё ҳаётан муҳим гирифта мешаванд.
саволи дигари мо ба табибон ин пурра табобатшаванда будан ё набудани беморӣ буд. Агар фалаҷ пурра табобатшаванда бошад, аз чӣ вобаста аст? фалаҷҳо табобатшаванда ҳастанд, на ҳама вақт. агар вобаста ба марказҳое ки вобаста ба фалаҷ ҳаст, дар мисол айни ҳол дар ҳамин ҳолат бошад, яъне ки внутрении капсулаи дохилии мағзи сар, ин агар дар ҳолати фишор оварда бошад, сабаби фишор овардаги гематом бошад, гематомаро ёки омосу чи ҳосилаи ҳаҷми дар мағзи сар бошад гирем, дар ин ҳолат яъне барқарор мешавад. агар дар ҳолате ки яъне внутрении капсулаи дохила осеб гирифта бошад, повреждение шидагӣ бошад, дар ин ҳолатҳо фалаҷҳое ки ин фалаҷи танаи тарафи муқобил каме барқарор мешавад, на ҳама вақт ҷои худашро мегирад, яъне ки нуқсонот боқӣ мемонанд, сабуктар мешаванд, метавонанд ба майъибии вобаста ба майъиби, яъне ки майъибии сабук аст, дағал аст, оварда расонанд. барои гирифтор нашудан ба бемории фалаҷ оё чораҳо мавҷуданд? дар ин маврид мутахассисон чӣ назар доранд? чӣ бояд кард ки шахс ба фалаҷ дучор нагардад? таваҷҷӯҳ мекунем. роҳҳои пешгирии ин бемориҳое ки бо дарди сар муроҷиат мекунанд дар давоми ҳаёт, ҳатман ба мутахассисои соҳавӣ муроҷиат карда аз ташхисҳои ҳозири замони каминвазивӣ ҳам компютер, яъне ки ҳам компютери ё резонанси томография гузаранд, то ин ки аниқ кунанд баъзе бемороне ки дар бемор ҷой дораду мисол клиника надоранд, сари роҳаша гирифта мисол табобати саривақтӣ бигирад ба яъне ки оризуҳое ки дар давом яъне пешоянд аст, пешгирӣ гирифта шавад, ҳамчун геморрагӣ инсулт нашавад. машғул шудан бо варзиш. дуюм роҳ аз корҳое ки бисёртар таъсири манфӣ мерасонад ба системаи асаб ва стресс, худдорӣ намудан, тарзи дуруст истеъмол намудани ғизо ва дар як шабонарӯз миқдори муайяни хоб, реҷаи кор ва реҷаи истироҳатро риоя намудан. инчунин худдорӣ намудан аз сигаркашӣ, майнӯшӣ, маводҳои гуногуне ки таъсири манфӣ мерасонанд ба системаи марказӣ ва атрофии асаб. тавре маълум гардид, фалаҷ беморие будааст ки ба системаи асаби инсон вобастагӣ дорад. пас асаби худро бояд эҳтиёт намуд. пеш бурдани тарзи солими ҳаёт ин раҳоӣ аз ҳама гуна беморист. умедворем ки шумо низ тарзи солими ҳаётро пеш мебаред. агар доир ба бемории фалаҷ андаке маълумот гирифтед, аз ин шодем. боқӣ то дидори оянда дар барномаи ганҷи бебаҳо. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.